Ҳа, ота, чо кардӣ? Ҳа, ҳамин хел мегардӣ ти дига. Чо кардам? Я бачи калон шуди, ҳамин хел мегардӣ дига. Харда кама бутун. Хеле наомадам, оз медодам охи. Очад ҳами хонада ҳама кори бори хона дар сари очад мондагӣ алов ку. Бачи калон шуди, иҷа хосгор бире мегум, зан битем, немегӣ. Хони бой Мирзомурод бире мегум, немегӣ. Охи, дар ҳами қишлоқ химон, ота, ку ягон духтар маъқули дили ман нест охи. Чӣ хел нест, чӣ хел нест? Ку байганда дар шаҳр хондагиам, як та дидем охи, маъқули дилим нест ҳамиҷа. Ина ҷури холдорбои ма сета духтари қадрас дошта. Кадом холдор? Холдорбои ҳамун. Ҳе, ҳамун лақаи бологӣ? О, анам лақаи ҷурам духтарои қадрас қадрас дошта. Мерем, яки ҳамуро гирифта метум та ягон чизи хуш. Вай, кай духтар дору? Ман наидам, духтар дору? Духтар дошта, о. Хай, хе ки боша Ҳам мебинам. Майда будан, хонаш мера, майда майда будан, калон шидан, духтарои хабара шидиян. Хе ки боша, майли, отаҷон, чизе ки хитон бигем, майли, отаҷон. Пеш пеш бидро. Майли, рафтем. Хуш омадем, меҳмона. Бисёр ана узене ку. Илоҳи амин. Хадам раса, бала нарасад. Аллоҳу акбар. Хуш омадем. Дига соз ҳама. Худо ба шукр. Худо ба шукр. Салом, дӯстони азиз! Ширкати Бахтиёр ва Баҳромҷон, дӯстони гиромии мо, дар Москва бо Камазо Тоҷикистон бор меоранд. Албатта, Москвара худаш дар пеши бозори Люблино, бозори Садовод, ҳамин бозорҳо дар борҳоро ҷамъ мекунанд, мегиранд, борҳоро мегиранд, меоранд ба Тоҷикистон. Ина рақамошон, марҳамат, занг бизанед. Ватсап доранд, Телеграм доранд, ҳама рақамо ҳама вақт гирёнай, фаъолай. Танҳо аз шумо занг задан, бори российский ра Тоҷикистон роҳӣ кунед. Дар хизмати шумо ширкати Баҳром ва Бахтиёр. Зинда бошед. Саломат бошед. Аку, ҷурам холдорбой. Хоб. Шафшаф намекунем, шафтолӯ гап гап мезанем. Шунидам, ки сета духтари қадрас дорӣ. Ба шура. Хоб. Ҳамин бачамда хосгор омадум. Е, духтараи мана хосгор омад. Хосгор омадум. Агар хеле ки боша, ҳамин пак тапалик басидам, ҳам духтар ман меода. Фаҳмидӣ? Холдорбой рафиқ. Хоб. Ҳам духтарота. Хоб. Ҳа. Ҳайро ка, ҳамин бачи ма духтарота бубинад, кадомаше ки хуш кана, ҳамун шакл мегирем, метем. Ҳа. Духтарома? О, духтаро. Майли, майли. Ҳа. Зарагул? О, Райҳонгул. Ҳуснигул, ҳар чет ку, ҷая нону чой биёрад меҳмонада ҳа. Биёр, ҳа, ҷугр. Тез тез биёр. Ҳа, қанжанам бизана буҷо ку. Ина ҳозир меоянд меҳмонҷон. Биё, биё. Биё, духтарам. Биё, биё, духтарам. Биё. Куҷо омадем? О. Биё, биё, духтарам. Хуш омадем, хуш омадем, ҳарчи ки омадем. Биё, биё, духтар. Биё, я, не. Не, духтарай ката ката қадрас духтарам. Духтарои қадрас. Хуш омадед, хуш омадед, меҳмона, хуш омадед. Кай духтарои ти калон шидиян? Ҳа, диди, духтарай, биё, Хабардор духтарай. нашида, бовар ки, яке шунидум, ин духтарои қадрас доштаи, ҳамин бачая бубина гуфтум. Ҳа, ҳа, ҳа. Ана ашна, ина духтараи ман. Метавонӣ ки кадомеша интихоб ки мекунӣ, ина духтараи ман. Кадомеша интихоб мекунӣ, интихоб кун. Киш-киш, мадашон шилаи ангур нетайно. Ҳе, оним нагуфта буд, ки дар пеши меҳмон ҳикоят нататайно. Э, ай ҳанди шумо да ма сосӣ, дар пеши меҳмон ҳикоят нататайно.